дар вилояти Хатлон бо истифода аз технологияи муосири туркӣ пистаи хандон коркард карда мешавад. дар ин ҷо роҳбарияти корхонаи истеҳсолии Ёсинҷон бо дастгирии мардуми амрико ва лоиҳаи USAID оид ба беҳтар намудани рақобатпазирии агробизнес дар Тоҷикистон се адад дастгоҳеро насб карданд, ки заҳмати шабонарӯзии эшонро сабук ва маҳсулоташонро босифат гардонидааст. кӯмаки лоиҳа ҳамин таҷҳизотҳоро ба таври ройгон мо ҳамин чиёро сохтем, иморатҳоро сохтем. аз ду тараф мо таҷҳизот мо иморат сохтем ва ё таҷҳизот додам. барои ҳамин ба мо ҳамчун ройгон кӯмак карда шуд. агар ба мо ҳамин хеле чиё шуданд, ки ёрдам бисёр кори хуб шуд, ки аз тарафи мардуми амрико ба мо ёрдам карданд. баъд ба хориҷ содирот карданам, ҳам ҷойи кор 10-12 кас занонро ҷойи кор таъмин мекунем. ба гуфти роҳбари корхонаи мазкур Ашуралӣ Самадов, истифодаи дастгоҳҳои махсуси воридгардида маҳз барои ба навъҳо ҷудо кардани писта, шикастан ва ҷудо намудани мағзи писта равона гардида аз ҷониби лоиҳа ройгон дастрас шудааст, то ин ки маҳсулоти ватанӣ дар бозори беруна рақобатпазир гардад. зеро тибқи хулосаи коршиносон дар баробари мутобиқати иқлим, пистаи дар минтақаҳои кӯҳии вилояти Хатлон парвариш ёфта нисбат ба маҳсулоти воридотии он сифати беҳтар дорад. агар таркиби пистаи воридотӣ 47% равғаннокӣ дошта бошад, пас дараҷаи равғаннокии пистаҳои маҳаллӣ ба 67% мерасад. аз ин лиҳоз васеъ намудани маслиҳати пистазор аз самтҳои афзалиятноки соҳаи ҷангали видояти Хатлон боқӣ мемонад. дар ҳамин хоҷагии мо 67 гектар боғи писта дорем. маҳсулоти мо бисёр мавсимӣ буда. дар ҳамин хоҷагии мо аз 13 кас вақте ки маҳсулоти пистаро ҷамъ мекардем, дастӣ мешикастем, дар як шабонарӯз ҳамагӣ 5 кило мағз ба даст меовардем. баъди шикастан бисёр болғача кати мешикастам, хай дастҳоро чиликҳоро мезадам. ҳозир ҳамин барнома ба мо ҳам таҷҳизотҳоро дод. миқдори як соат 150 кило коркар карда мешавад. баъди 3 таҷҳизот дорем, ки дар як соат 450 кило пистаро мағз мекунад. баъд мағза аз пӯчоқаш ҷудо мекардагӣ таҷҳизот дорем 200 кило дар як соат. ба иттилои Ашуралӣ Самадов, ҳоло корхонаи Ёсинҷон бо корхонаи коркарди мағзу бандубасткунии Эрмаи Тошканди Ҷумҳурии Ӯзбекистон, Покистон, Ҳиндустон ва Афғонистон ҳамкориро ба роҳ монда ният дорад соли оянда иқтидори коркард ва истеҳсоли пистаро боз ҳам зиёд намояд. насиб бошад имсол агар писта нақс шавад, мо аллакай бо корхонаи коркарди мағзу бандубасткунии Эрмаки Тошкент, мардуми Ӯзбекистон, баъд аз Ҳиндустон омада бо мо шартнома бастанд, Покистон, ин мардуми афғон ҳама вақт бо мо ҳамсоя ки ҳаст, ҳама вақт омада мағзи моро талаб мекунад. хай зиндагӣ бози дар пеш аст. мумкин ки аз ин таҷҳизотҳои нақс шавад ҷойҳои кори бисёр ташкил кунад. хотиррасон мекунем, ки лоиҳаи USAID оид ба беҳтар намудани рақобатпазирии агробизнес дар Тоҷикистон айни ҳол дар 13 шаҳру навоҳии вилояти Хатлон амалӣ гардида дар тараққиёти соҳаи пистапарварӣ дар кишвар ва баландбардоштани некуаҳволии аҳолии ин минтақаи пистапарвар мусоидат менамояд. гузориши Фарзона Ҳодибоева, Валиҷон Дусматов, Азия.